Раҳим Продакшн. О бача, ай худ ки сафедаро омадам, ин набираҳокои бобош куҷо да бошанд? Хела чира. О, набираҳои бобош! Набираҳои бобош! Боби банфи! Боби банфи! Куш! Э, э, боби банфи бихе! Бобои барфи! Ношурги набираҳо хароде! Ёд кардам шумоя! Боби барфи! Шер аз ёд кардам! Бобои барфи! Аз ку гузаштӣ? Нашидӣ! Бачаи калон ақл надорӣ, бира гӯшай, бира гӯшай. Ки шер мегӯяд? Як шер. Боз бей бихона, баъд хита гӯш мекунӣ. Ку бихон. Қош гира наши. Ҳе қош. Бихон шерта, бихон. Эй қош. Гира накун. Эй мара зиқ наша. Рафтем ба хидмата. Ҳамин ранги бобои барфӣ мезоим та. Эй месозум та. Зоида метонӣ? Э месозум та. Ана, бира гӯша. Бобои барфӣ. Бия ҷа набираҳо, бия, бия. Бирин данша. Э, ин бобои барфӣ одамгаӣ надора. Рафтем хӯрак Касе ки хай бобои барфӣ неста, бия иҷа. Охи боби барфӣ. Эй ту мара гӯш кун. Ту чӣ гира дорӣ? Охи ман ҳамин сир кардам. Эй мара гӯш кун. Рафтем ранги ҳамон бобои барфӣ худо месозем. Месозем? Оне ки ба аёд мо мебро чӣ хеле Эй мо месозем? худ месозем. Ту медонӣ? Ту намедонӣ? Рафтем. Охе бира хокистар, а? Э! Боби барфӣ охи! Боби барфӣ! Э? Чӣ бобои барфӣ, бобои барфӣ дар часпиди? Ман охи мефурам боби барфӣ бошум. Чӣ дар кам? Иқа бобои барфиро часпид. Ту дига кор надорӣ. Ҳеҷ кор намефурам. Ман ягон кора карда намефурам. Мефурам фақат боби барфӣ шавум. Ай? Боби барфӣ шидан мефурам. Барои чӣ охи? Намедонӣ? Барои ки боби барфӣ дар як сол як рӯзи корӣ дораву 365 рӯзи одих. Чӣ холи оку? Анам халӣ. Э! Ту Хай мехоҳӣ ту мара бобои барфӣ шавӣ? Ой майли, майли, орзуҳои ман армонӣ. Ҳоли ту мара дар онҷа ваъда додӣ, дар кӯча ки гиря накун, бобои барфӣ мезоем та ку. Э, мезоем, не, месозем. Хай бисозе, дар куҷо месозем? Ана ҳаминҷода. Чун акинҷада? Оли мара гӯш кун. Ана ҳаминҷо ту беста, ту бобои барфӣ мешӣ, Ҳо, ман ҳамҷои бобои барфӣ мешам. Сайёра, ту бура шавкаша либосҳои бобои барфиро тайёр кун. Ман мерам қафои бини миниш мешам. Шин тамом. Ман ҳамҷода. Ман нигаҳ мекунам бобои барфӣ нагрезам. Бидам. Ана ҳаминҷо беста. Рафтем. Бобои барфӣ мекунӣ. Сайёра! Омадӣ? Шавкаша? Ин шанки боби барфӣ. Биё гум нашава. Анҷа дамемон. Ман савзиам овардам, ёфтам. Э! Ин барои чия? Барои бини бобои барфӣ. Барои бини боби барфӣ? Э, беақлӣ! Омо на боби барфия дидем, то чанде медонем, боби барфида як савзӣ мезана. Ҳам хакадум наши, ҳам хоб разадум наши. Чо кардӣ? Чӣ кардӣ шумо? Ҳамин хаоб разадур омаду пӯшонду. Ришоро хӯрд. Аруса виза, вай чаро вай, чаро вай. Ай рӯзе раҳмати шум рафт ай ку? Ай вой ами қурутум мефора. Ин рӯз бегаҳ шуду, ин рӯз бачи ман наёмад ку. Охи дар мактуб нависта буд ин рӯз меём. Ҳазор раҳмат тағоҷон. Худо нигаҳбонтон. Э шумо ҳастем, мо ҳастем. Хай ёд кардем, шумо сабаб шудем, мулка омадем диде. Гап нест, гап нест. Е, е, ё ҳама мара нигоҳ доранд. Чӣ хеле? зане и ба калон шуда дар 2 соли набуда калон шуда молодец калон шуда да инҷа биё ин духтари киай духтари киай калон шуда хоҳари эй калон шуда ку о о о о о и чанг бӯи хок ба танави аҳ ёд кардам мераи хона рафте рафте ёд кардам холама очама зане бидавем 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 чорхилихи бигирем бидав ай ба намедонем пир шидем калон шидем бачаҳои базан шидем ҳолям ҳамин кор бурдум ай пишти девола ақли гаре добре хизмат модар ватана кине рафтем пеши очаҷони ман мерем қурут вачка мегирем рафтем ёд кардам ватанма ёд кардам диёрма очаҷон ин хиш кардаи ман даи 2 соли қақ шурӯъ шидае насиб карда боша ин ҳафта туя мекунам хизмата ба сари баланд тамом кардам очаҷон тамом кардам хизмата очаҷон ман ёд кардам очаҷонаме очаҷонаме хоки боз бумрум оча очаҷонаме сари баланд хизмат кардам 2 сол очаҷон қандод ку оча биё қандор аҷои мечошем бичине бигире машалла тола машалла бичине бирем бичине очаҷон ёдат кардам биё хона бирем рески оша кардем мулоҳоро фард ҳамаро я ҷашн очаҷон ҷон очаҷон эй дар очам бимирам бӯи деги ошу нону авқота ёде кардам ки оча оча бегам амр фард кард яма чита Хох, ами гуфтам бачи мара овозош биромад ҳама биёя. Э дар очам бимирам оши ба мани ки ё рафиқ ҷуроҳо меоя ҳамсинфо меоя. Э оча мони чишидан гира хай холам аст нигоҳ кунам биё ҷа яду суҳбат кунем қати худуд очаҷон. Биё бача. Ку ки ҷон амира нигоҳ кун. Ина бачам набуди помидоро биромадаи кадура би. Очаҷон ба филм як чи меҳнат кардӣ ҳоли агар ман мешидам ҳама меохидам чоғ мекардам. Ина капусто шидай. Наҷунбӣ наметонӣ оча барои кӣ мекунӣ охи? Эхта ғам додида. Очаҷон ина чӣ ҳол дорӣ дар ин 2 соли набудаги ман аз о хай як бор 2 бор мана хабар гирифтем чӣ ҳол дорӣ чӣ кани аз суҳбат ки ягон хай беҳбудӣ шид нашуд зангирӣ мо чӣ шид охи ба? Биши бачаам биши. Биши бачаҷон ки наметонам рост истода. Очаҷон ҳам қаёд кардам бисёр хӯрдам бо чишмам накунӣ оча. Э бихӯ бачам ҳама чиро бихӯ дига кӣ мехӯра? Бачам охи меган рӯзои аввал ғам метан ку на ӯ демблоя дембулай мезана меган ку. Киро? Ҳами хитон охи. Мара гуфт кӣ? Ҳами ҳамсоё меган дембло ғамаш метиян мезана. Э не аввалода? Не давра шашакида. Назадан та охи. Не и гап дурӯға ҳамаша ку ҳамаша фан мекардам демблоро боб мекардам фиреб шо мекардам хит намекардам. Ҷадам ами корота кардӣ чӣ хеле мара фиреб мекардиам хеле. Не ака шумо фиреб намекунам очаҷон просто шумо ҷашху мекунед гӯя натури фиреб мекардам ҳами фиреб шо мекардам ҳисобш гум. Чӣ фиреб мекардӣ бачам? Маладоя камкам ғам медодам ку чумогӣ мекардам ки ман чумогӣ намекардам ман ҳам боб шо мекардам. Чӣ хеле боб шо мекардӣ? Медонӣ чи очаҷон хай мо муҳтаҷ дем унҷода. Бачам не не оча чиркӣ нака гӯш ка ҳами шашакора мо радак ғам медодан нав рафтагиёда меовардан либосошона наскиошона пеши мо шашакода мепафтан бишӯе мегуфтан ҳама ранги чумо мешудан не ки ма чумо нашидам ҳама мешуд чумо буд ман чумогӣ намекардам ма ӯро боб мекардам фиреб мекардам. Чикор мекардӣ? Наскиша меовард ҳами пеши ман дембло ята буд хеле қош қавоқ дошт меомад ман наскиёро бигӣ хиёл мекард ки мара чӯе мекардеса ки не ки ман чумогӣ намекардам. Чикор мекардӣ, бача? Наскиша мегирифтам, ис нигоҳ мекардам, ягон дембл нест, ҳамун дембл нестай. Даскаи хилма ба ой ҷӯш мешитам, айоеро ба ой хилик. Чӣ?